Ибни Ҳаҷари Асқалонӣ дар китоби Мунаббиҳот, ин Ибни Ҳаҷари Асқалонӣ, бародарои азиз, бисёр олими калону барҷастае. И ҳатто ҳамон Саҳеҳи Бухорӣ мона ҳам шарҳ додагӣ ба номи Фатҳулборӣ. Ин китоби ҳамин ҷаноби Асқалоние. Ин бандаи Худо мазҳаб ва имом Шофиӣ дошт, вале бисёр хизмату меҳнати зиёд кардагӣ дар дин. Дар ҳамин китоби Мунаббиҳот, Мунаббиҳот, бародарои азиз, ба маънои бедоркунанда, як китобе ки гоҳ гоҳ худомон яке мақсад хоб да ки задем, хоб ба маънои ғафлат да ки рафтем, ин китоби ин мардак ба маънои бедор мекунад. Дар ҳамин китобаш овардааст, ки Худованд дар Қуръон мегӯяд: «Ва ин таъудду неъматаллоҳи ла туҳсуҳо». Ояти Қуръон аст, ки Аллоҳ мегӯяд: ин қадар неъмат дар шумо ман зиёд додам, ки ла туҳсуҳо, инҳо дар ҳисоб ҷой намегиранд. Намешавад, ки мо инро ҳисоб кунем. Неъмати худододагӣ бешумор аст. Барои ҳамин аст, бародарони азиз, ки амалҳомон моро ҷаннат намебарад. Ҳатто ҳаёти паямбарда ҳам касе аз паямбармонам савол кард: «Ҳазрат, тура ҳам амалҳо ҷаннат намебарад?» Гуфт: «Мана ҳам амалҳом ҷаннат намебарад, балки чӣ моро ҷаннат мебарад?» Гуфт: «Илла ан ятағаммадани Аллоҳу бираҳматин минҳу ва фазл». Гуфт, шоиро мегӯянд: чу дарёи раҳмат талотум кунад, гунаҳ соҳиби хешро гум кунад. Маънош ҳамин аст, ки раҳмати Худо моро ҷаннат мебарад. Зеро, бародаро, ба ин қадар неъмате, ки Худо додааст, мо агар дар як рӯз 5 вақт не, 50 вақтам ки хонем, мо адои неъмати Худо карда наметавонем. Ҳамин як неъмати ақл, бародарои азиз, худаш ай 100 сол агар дар рукӯ ҳам ки бестӣ, болотаре. Як неъмати ақл, як ин ки Худованд туро ҳамчун инсон офаридааст, ин худаш хеле неъмати баланде. Ва неъмат хеле зиёде. Як меҳмон хонадони мо шуда буд, вақтое ки мо дар минбар будем, як доии бисёр машҳур аз тарафҳои зоҳидони Ирон, вай даъват мекард шаҳр ба шаҳр, Европа ва ҳама ҷоро мегаштад. Вақте омад, хонаи мо дар меҳмон шуд ва як қисса кард. Гуфт: дар Дубай бисёр як олими калон аст, дар Дубай бисёр олими калон аст, форсзабон аст, забони форсӣ қади гап мезанад. Ҳозир як беморӣ дар мубтало шидае. Бемориш ҳамин аст, ки ҳамин таги забони мо, бародарои азиз, чашма об меброрад, ҳамин таги забонда. Ҳозир агар ҳамин об наброрад, бинед, даҳан хушк мешавад, гап зада наметавонед. Чӣ хел дар Рамазон, бинед, даҳанҳо хушк мешаванд, дигар ҳатто гап зада намешавад. Ҳамин забони моро дар гап медаровардаги мо чашма айтаки об баромадаиста, забон гап мезанад. Ҳозир хушк шавад, нигаҳ кунем, гап зада наметавонем. Ана ҳамон домуло, гӯем, дар ҳамин бемор мубтало будае, айтаги забонаш об намебиромад. Баъдан барои он ки илми ӯро истифода кунанд, аз дониши ӯ истифода кунанд, ҳар рӯзе як таблетка будааст, $50 меовардаям, ҳазрат дар таги забонаш мемондааст. Ҳамун чашма 24 соат кор мекард. 24 соата аз ин домло илм мегиранд, дониш мегиранд, баъди ӯ бояд бо истифода кунад. Ака, тасаввур кунед, бародарои азиз, як оби таги забон як суткаш $50, 24 соаташ $50, дар як моҳ 30 рӯз 1500. Агар ҳисоб кунем, фақат як оби таги забон $1500. Агар одам бо ин шакл зиндагӣ кунад, бародарои азиз, вай зиндагиш бардавом намешавад, маблағаш дига намерасад, маҷбур аст, ки ӯ дигар дунёро падруд будад. Яъне неъматҳои Худо, бародарои азиз, бениҳояти бениҳоят арзиши баланд дорад. Аз ин лиҳоз ҳазрат баъд гуфтанд, ки Худованд дар байни ҳамин қанд неъмати бисёр чор неъмате додааст, ки инҳош, гӯем, бисёри бисёр қадр ва манзалат чон аз дигар неъматҳо бо болотар. Ино чиё ҳастанд, бародари азиз? Якум ақл, дуюм дин, сеюм ҳаё, чорум амали солеҳ. Чор чизе ҳаст, ки дар мо, дар ҳар як кадоми мо ҳастем: ақл, дин, ҳаё, яъне шарм, ва амали солеҳ. Ин чор чизаш бисёри бисёр аз байни неъматҳо ҷудо шудаанд. Лекин, бародарои азиз, ҳамин Ибни Ҳаҷари Асқалонӣ мегӯяд: сад афсӯс, ки чор чизи дигаре доред шумо, ки ин чор неъмата аз шумо мегирад. Яъне чӣ хеле ки вирус мегӯем, чор вирусе дорем, ки ин чор неъмата аз мо мегирад. Якум гуфтем неъмати ақл. Мега: فالغضب يزيل العقل. Вақте шумо вируси ғазаба дар худтон мегиред, ақлтона нобуд мекунад. Мақсади ҳазрат ҳамине, ки паямбари нозанин гуфтааст: لا تغضب, бачам, ғазабнок наша. Оли ман ҳаминро дидум, ҳамин ғазабнок нашава дар зерш омадааст, ки яке аз сабабҳои пайдо шудани касали қанд ғазаб буда. Аз ғазаб одам ба касали қанд мубтало мешудааст. Зеро одама бинед, ки дар ҳамон ҳолат чӣ қадар, бародари азиз, фишори баланд дорад. Ҳолати ғазаб ми дар ҳолати ғазаб одама пора пора мекунӣ, дарак намеёбӣ. Дар ҳолати ғазаб бин, фарзанди меваи дили хута ҳатто оҳш мекунӣ, дарак намеёбӣ. Хонаводаи хута, зани хута, ки 20 сол, 30 сол зиндагӣ кардӣ, талоқ мекунӣ, дарак намеёбӣ. Оҳ, ғазаба не, даст контроли мо дар дасти ғазаба. Барои ҳамин ҳазрати Ҷунунӣ мегӯфт, ки забонро дар ғазаб некӯ нигаҳдор, забон назди ғазабҳо мешавад мор, газад ногаҳ дили ранҷидаеро, кунад маҳзуну маҷрӯҳ бандаеро. Ғазаб дар забонҳотон ранги мор мешавад, мегазад, мардума мегазад, ту дарак надорӣ. Якум ғазаб, бародарони азиз, неъмати ақла мебурдааст. Бинед, дуюм чӣ? Дуюм, бародар азиз, гуфтем, дуюм неъмате, ки Худо додааст, ҳаё. Дин, динам аз неъматҳои бисёр баланде ҳаст, ки Худо бар мо додааст. Мега: والحسد والحسد يزيل الدين. Касе ҳасад дорад, динша нобуд мекунад. Ина мо бо якдигар ҳасад дорем ку. Ҳасад ча? Ба маънои бахел ҳасад мебарем: чаро и мисол ин хел аст, чаро вай дорад, чаро вай мисол дигар аст? Ҳамон ҳасадай. Як рӯз паямбармон як одама гуфт, ки ҳозир як кас медарояд ай масҷид, аз дари масҷид медарояд. Гуфт: ҳамат огоҳ бошед, ки ҷаннат муштоқи ҳамун аст, ҷаннат интизорӣ дорад, ки ҳамин кай меояд. Ҳамаи асҳоб, мақсад, ҳайрат, ҳаяҷон омаданд: ин кӣ бошад? Мегӯяд, даромад як марди амта ношинос, сиёҳпӯст, даромад, намоза хонду вақте аз масҷид берун шуданда, ки бачаи ҳазрати Умар Абдулло аз дунболш рафт, гуфт: ин марда дидан дар кор, ин чӣ кор дорад, ин чӣ ибодат дорад, ки ҷаннат муштоқ шаст? Ман, гуфт, бояд пайрави вай шав. Чӣ хел мардум барои ба даст овардан як тоату ибодата ҳаракат мекарданд. Мега ҳазрати Абдулло, мегӯяд, ман 3 рӯз меҳмонш будам, ба Худо, ман аз вай да ибодати зиёд доштум. Ҳамун намози шаб дошт, манам доштум. 5 вақт намози бо ҷамоат дошт, манам доштум. Душанбе, панҷшанбе рӯза мегирифт, манам доштум. Баъд ахир нашид, гуфтум: ҳазрат, ман як чиз ба ту гӯям. Ӯ дарак надорад, ки паямбарам хел башорат додад. Гуфт: шумо пеш аз омадантон паямбари нозанин гуфт, ҷаннат муштоқи шумост. Ман 3 рӯз дунболагирӣ кардам, ҳичи аз ту бе дигар ибодат надидам. Чӣ дорӣ ту? Баъд гуфт: ман барои шумо мегӯм, ки ман чӣ дорам. Ибодатҳома дидед, ман як чиз дорам: ҳамин кадом бандаи Худоро Худо чизе тияд, ман ҳеҷ гоҳ ҳасад намебарам, ки вай чӣ дорад, чӣ надорад, кам дорад, зиёд дорад. Ман ҳасад надорам. Модоми ҳасад надорам, иншоалло, гумонам ҳамине, ки ба ҳамин сабабе, ки ҷаннат муштоқи мане. Бин, паямбар мега: алҳасад яъкулу лҳасанот кама таъкулу нору лҳатаб. Ҳасад некиҳотона мехӯрад, челе ки алов, оташ ҳезума мехӯрад. Ҳасад ҳамин хел ҳасаноти одама мехӯрдааст. Дуюм чизе ки, неъмате ки, бародарои азиз, аз мо мерафтааст, дин будааст, ҳасад мебурдасташ. Ақлмона ғазаб мебарад, динмона ҳасад мебарад. Меояд навбати ҳаё, шарм. Ва тамаъ юзилу лҳаё. Тамаъ, бародарои азиз, аз касе тамаъ кардан, талбидан: ҳаққи мара бутӣ, кумара ягон сум бутӣ ва дигар. Ҳамин тамаъ, талаб кардан, талбидан, ин ҳаёи одамро мебарад. Вақти одаме ки ҳамин даст ба ҳамин кор бизанад, даст ба кор назанаду даст ба тамаъ бизанад, ин одама ҳам паямбар гӯ, ин одам ҳаё надорад, ин шарм надорад. Аз ин лиҳоз, ҳатто бинед, паямбари нозанин гуфтанд: ман гуфтам, пеши касе дастма дароз намекунам, балки мерам кӯҳистон, ҳезум медаравум, оварда дар бозор мефурӯшум, як тангае ки аз онҷо мегирам, ин барои ман хуб аст, ки ман даст ба пеши як кас дароз кунем, гӯ мара ягон чи битӣ. Сеюм, ҳаёи моро тамам мебарад. Чорум буд амали солеҳ. Амали солеҳ мо мегӯяд: валғайбату тузилу амалу солеҳ. Ғайбат кардан амали солеҳҳомона байн мебарад. Бози як вақтҳо даврои шӯравида овоза фақат ҳамин буд: ҳамин занакҳо як ҷо бишинанд, ғайбата сар мекунанд. Бози дигар занак мардум ғайбат на, бози мардакҳоам. Бози мардак куҷоида шиш, ғайбат сар мешавад. Ғайбат дар маънош чия? Калимаи арабия, дар ғоибӣ як одам сухан кардан мешавад ғайбат. Шайх Саъдӣ мегуфт: макун ғайбат агар ақлат тамом аст, ки гуфтори ту дар ғайбат ҳаром аст. Агар айби ту гардад бар ту зоҳир, ба айби кас куҷо пардози охир? Агар айбои худут дар ту маълум шавад, бача, ту ҳеҷ вақт айби дигарро ҷустуҷӯ намекунӣ. Барои ҳамин ғайбат амали солеҳмона аз байн мебарад. Бародар азиз, Аллоҳи меҳрубон ихлосу муҳаббатмона ба дини Худо зиёд кунад, оқибатҳомона ба хайр кунад ва Аллоҳи меҳрубон ихлосу яқинмона ба диниш боз ҳам зиёд. Гузаштагони ҳамаи мо шуморо раҳмату мағфират. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب. السلام عليكم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. آمين يا رب العالمين.